азиз, барои қазияи хоҳари Лайло, келини Кабирӣ дар канали Ояндаи миллат ҳаст. Чӣ хеле ки хоҳар биромад дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳақиқата гап зад, ки фарзанди Муҳиддини Кабирӣ дар рӯзи рӯшан зулм ва таҷовузм кард. Барои чӣ имрӯз хоҳар хап аст? Оё медонед шумо? хоҳар ваъда додагӣ буд, ки як видеои дига имина записое, ки чӣ хел бо Муҳиддини Кабирӣ гап задагӣ аст. Модара $100,000 мета Кабирӣ ва подписша мегира дар пеши камера. Хоҳар ваъда додагиай, Кабирӣ чиқсиш мондагиай ва записш кардагиай, ки ман дига зидди имина хештавори Кабирӣ, имина семьяи ҳароми Кабирӣ дига гап намезанам. Ва $100,000 мегира ва аз пишти зиндагиш мешава. хоҳари азиз, чӣ хеле ки группаи бисёр экстремистҳо мана гуфта буданд, ки Исоқов Айёб, ҳоз мо бироем гап занем. 1-2 сол пеш бояд ту дар группаи бисёр экстремистҳо дар эфиршо мебуромадӣ, гап мезадӣ, даже занг задагӣ ҳастӣ группаи бисёр экстремистҳоро. Чанд записро кардагӣ ҳастӣ. Чанд боро пеши Муҳаммад Иқболи Садриддин рафтагӣ ҳастӣ, тира тайёр кардагӣ аст Муҳаммад Иқболи Садриддин чӣ хел запис кини бачаша. Но барои $100,000 имрӯз хаб кардӣ. хоҳаре ҷон, ту бояд хаб накунӣ. чӣ корое ки кардагӣ аст тира бачаи кӯрнамаки динфурӯшу миллатфурӯши Муҳиддини Кабирӣ миллиардат бояд бутанд, ту бояд хаб накунӣ. Дарум гуфтанд группаи бисёр экстремистҳо, ки барои пул имина хоҳари худат, хоҳари миллат нагӯ. Барои пул тайёрай. худтон бифаҳмед. группаи бисёр экстремистҳо рост мегуфтае, хоҳари Лайло? барои чӣ хап ҳастӣ? барои чӣ? ваъда дода будӣ. мана гуфта буданд, ки Исоқов Айёб видео охирон видеошай. метавонад ягон сум хаб мекуна ранги фоҳишо. хоҳари Лайло, мо бояд як ҷоя шида имина зидди ин кӯрнамаки Муҳиддини Кабирӣ мо бояд барота барем. бубуро чизе ки дорӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кун. бубуро ҳақиқата гап зан.